дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. кумитаи давлатии амнияти миллии тоҷикистон моҷаро дар марз ва тирпаронии марзбонҳои қирғизро шарҳ дод. раиси вилояти суғд ба ғолибони озмон аз 5 то 20 000 сомонӣ ҷоиза дод. уқоб боз болои қулла аст. ҳабиб гетчиро бо усули буғӣ шикаст дод. пирӯзии ҳабиб бар геджи мардуми доғистонро ба пӯ хезонд. 4 фавт ва 600 маризӣ нав. омори қирғизистон аз коронавирус. бо муҳимтарин хабарҳои рӯз бо шумо ҳастам муниса атамуллоева. салом. қошунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии тоҷикистон моҷарои 25 октябр дар марз ва тирпаронии сарҳадбонҳои қирғизро шарҳ доданд. тибқи иттилои нерӯҳои марзбонии кумитаи давлатии амнияти миллӣ санаи 25 октябри соли 2020 соати 15:30 сокинони деҳаи хоҷаи аълои ноҳияи Исфара дар дохили деҳа қубури обгузарро ки кӯҳнаву афсурда шудааст иваз мекарданд. дар ин вақт 25-30 нафар сарҳадбонони мусаллаҳи ҷумҳурии қирғизистон ба назди деҳаи мазкур ҳозир шуда аз сокинон талаб мекунанд ки корро қатъ созанд. онҳо даъво пеш меоранд ки маҳалли кори шаҳрвандони тоҷикистон минтақаи баҳсӣ дониста мешавад ва аз силоҳи оташфишон ҷониби сокинони хоҷаи аъло тир мекушоянд, омадааст дар изҳороти кумитаи давлатии амнияти миллӣ. манбаъ таъкид кардааст ки ин қитъа қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон буда иғвогарии навбатии марзбонони қирғиз ба мураккаб намудани вазъият дар хатти сарҳади ду давлат равона гардидааст. манбаъ афзуд, хушбахтона аз тирпаронии марзбонони қирғиз сокинони хоҷаи аъло осеб надидаанд. корҳо дар маҳалли муноқиша муваққатан қатъ карда шуданд. байни сарҳадбонони ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии қирғизистон бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ду кишвар гуфтушунид идома дорад. раҷаббой аҳмадзода, раиси вилояти суғд, дар майдони ситораҳои хуҷанди маркази вилоят ба ғолибони даври дуюми мусобиқаи меҳнатӣ байни ноҳияҳо ва хоҷагиҳои пахтакор ҷоиза дод. тибқи иттилои ҳукумати вилояти суғд дар ҷанбасти давраи дуюми мавсими пахтачинӣ заркорони ноҳияи Збитамен, Масчоҳ ва инчунин пахтакорони ҷамоати деҳоти ғойлакандоз ғолиби мусобиқа дониста шуданд. манбаъ афзуд, раиси вилоят ба ғолибони мусобиқаи меҳнатӣ вимпели сайёр ва мукофотпулиҳоро дар ҳаҷми 20 000 сомонӣ, 10 000 сомонӣ ва 5 000 сомонӣ тақдим намуд. ӯ изҳори боварӣ намуд ки кӯшишҳои деҳқонони заҳматкарин барои беталаф хондоштани ҳосили пахта ва дигар зироатҳои кишоварзӣ бо суръати тоза ҷараён гирифта, онҳо соли ҷориро бо дастовардҳои баланд ҷамъбаст менамоянд. ҳабиб нурмуҳаммедов рақиби амрикои худ Ҷастин Гетчиро мағлуб кард. мубориза барои ҳарифон шиддатнок гузашт ва дар даври дуюм ҳабиб бо усули буғӣ кардан ҳарифашро шикаст дод. тавре ки бисёре аз коршиносон гуфтанд, чизе аз ҳама мушкил дар мубориза барои ҳабиб нурмуҳаммедов истодагарӣ ва муқовимат ба даври аввал аз рақибест ки барои пирӯзиро зуд ситоинда нақша дорад. ин мубориза барои размикори доғистонӣ ғалабаи навбатӣ буд. ҳоло ҳабиб 29 ғалаба дорад ва ҳамчун варзишгари шикаст надида камарбанди қаҳрамонияшро бори дигар ҳифз кард. ҷастин гейҷии амрикоӣ ҳамакнун дар корномаи варзишияш маротибаи сеюм шикаст хӯрд. ӯ қаблан дар 20 муҳориба пирӯзӣ ба даст овардааст. ҳабиб ки бори сеюм тавонист камарбанди қаҳрамонии худро ҳифз кунад, пас аз анҷоми муҳориба эълон намуд ки куллан тарки UFC мекунад. дирӯз шабона кӯчаву хиёбонҳо ва роҳҳои мошингузар дар доғистон пур аз одаму худрав буд. ҳама пирӯзии ҳабибро ба ҳамдигар таҳният мегуфтанд. новобаста аз пандемия доғистон ғалабаи ҳабиб нурмуҳаммедов бар Ҷастин Гетчиро гарм таҷлил намуд. хурду бузург, савораву пиёда ҳама ба кӯчаву роҳҳо баромада ҳамдигарро барои пирӯз омадани размикори доғистонӣ таҳният мегуфтанд. хиёбони марказии Махачкала пур аз одаму мошин буд. сокинони маҳаллӣ ба як овоз ҳабиб қаҳрамон гуфта хурсандӣ мекарданд. дар доғистон низ вазъият ҳамин гуна буд. шабони рӯзи гузашта дар қирғизистон аз маризии сироятии коронавирус дасти кам 4 нафар ба ҳалокат расиданд. ситоди фаврӣ оид ба коронавирус марги боз 4 қирғизистонии дигар давоми як шабони рӯз аз маризии коронавирусро тасдиқ намуд.
ба иттилои манбаъ шабонарӯзи охир боз 606 мавриди нави гирифторшавӣ ба коронавирус сабт шудааст. аз ҳама зиёд ҳолатҳои мубталошавии шаҳрвандон дар вилояти ҷалолобод ба қайд гирифта шудааст. ҳамчунин дар вилояти Боткан низ 104 нафар тоза дардманди ин вирус гардиданд, дар Ош 97 нафар ва дар шаҳри Бишкек 88 мавриди нави гирифторшавӣ ба коронавирус сабт шудааст. дар маҷмӯъ аз аввали хуруҷи ин беморӣ дар Қирғизистон 55750 нафар гирифтори вируси COVID-19 гардиданд. зимнан бо илова шудани 4 мавриди дигар теъдоди қурбониёни коронавирус дар Қирғизистон ба 1134 нафар баробар шуд. сомиёни азиз, бо умеди тансиятиву некномии ҳар яке шумо дар ҳамин ҷо бо шумо хайри хуш мегӯем. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.